дар нашри навбатии бахши аҷоибот мо доири футболбози ҷавону умедбахши полшагӣ ки дар дастаи Бавария Мюнхени Олмон бозӣ мекунад ба шумо маълумот медиҳем. пас мутаваҷҷеҳ бошед. рафтем. Роберт Левандовский 21 августи соли 1988 дар пойтахти давлати Полша дар шаҳри Варшава таваллуд шудааст. Футболбози полшагӣ ҳамлагари клуби Олмони Бавария ва сарбони тими миллии Полша аст. Рекордсмен оид ба шумораи вохӯриҳо ва голҳо дар таърихи тими миллии Полша ба ҳисоб меравад. Яке аз серголзани беҳтарин дар таърихи Лигаи қаҳрамонҳои УЕФА ва чемпионати Олмон аст. Дар дастаи ҷавонони партизани шаҳри Лесно ки падари ӯ дар он ҷо кор мекард, таълим гирифтааст. То соли 2004 дар Варсовияи Варшава бозӣ мекард. Баъдтар дар клубҳои Варшава Делта ва Легияи 2 бозӣ кардааст. Дар мавсими 2007-2008 ӯ дар 32 бозӣ 21 гол зада беҳтарин нишонзани Лигаи дуввум гардид. Дар моҳи июли соли 2008 ӯ бо дастаи Лех шартномаи 5-сола имзо кард. Роберт дар мусобиқаи интихобии ҷоми УЕФА 17 июли соли 2008 дар бозӣ бо Хазарленкарани Озарбойҷон ширкат варзид ки ҳисоби бозӣ дар ин дидор 1-0 ба суди дастаи Лех ба анҷом расид. Дар даври дигар Лех бо Грасхоппери Швейтсария бозӣ намуд. Бозии аввал бо пирӯзии шадиди Лех ба поён расид ки бо ҳисоби калони 6-0 поён ёфт. Роберт ба дарвозаи Элдин Якупович дубл ба самар расонд. Бозии дуюм бо натиҷаи мусови 0-0 хотима ёфт. Баъдтар Лех низ аз дастаи Венаи Австрия бо муваффақият гузашта ба марҳилаи гурӯҳӣ баромад. Дар даври гурӯҳӣ бошад, Лех мағлуб шуда ҷои сеюмро касб кард. Дар мавсими 2008-2009 Лех дар чемпионати Полша мақоми сеюмро ишғол кард. Левандовский бо 14 гол нишонзани дуввум дар футболи Полша шуд. 25 июли соли 2009 дар бозӣ барои Суперҷоми Полша дар Любин бар зидди дастаи Виса Караков бозӣ карда ҳисоби бозиро 1-1 намуд. Роберт Левандовский диққати клубҳои аврупоиро ба худ ҷалб кард. ӯро дастаи ССКаи Москва, Вест Бромович Альбиони Англия, Дортмунди Боруссия, Фейнорди Голландия, Санкт-Петербурги Зенит ва Донецки Шахтёр хостори ба клубҳояшон ҷалб намудани бозингари полшагиро доштанд. Левандовский ҳамроҳ бо англис Уен Руни чеҳраи бозии машҳури компютери FIFA 10 дар Полша гардид. 1 июли соли 2010 ба маблағи 4 миллиону 750 ҳазор евро ӯ ба Боруссия Дортмунд гузашт. 22 августи соли 2010 ӯ аввалин бор дар чемпионати Олмон дар майдони худ бо дастаи Байер 0-4 Леверкузен баромад кард. Левандовский дар дақиқаи 63 ба майдон омад. 19 сентябри соли 2010 ӯ голи аввалро дар Бундеслига дар меҳмонӣ бо Шалке 0-4 ба ҳадаф расонд, ки ҳисоби бозӣ 1-3 ба анҷом расид. Дар дақиқаи 74 ба ҷои Шиҷин Кагава ба майдон баромад ва дар дақиқаи 86 ба дарвозаи Мануэл Нойер гол зад. дар охири мавсими 2010-2011 Боруссия Дортмунд якҷоя бо бозингар Левандовский қаҳрамони Олмон шуд. Дар Бундеслига ӯ дар 33 бозӣ ширкат варзида 8 гол задааст. дар ҷоми Олмон 2 бозӣ гузаронидааст. дар Лигаи Аврупо бошад дар 8 бозӣ танҳо 1 гол ба самар расондааст. 11 апрел ӯ голи ягонаро ба дарвозаи Бавария ворид карда дар сабқати қаҳрамонӣ 6 имтиёз ба даст овард. 23 июли соли 2011 дар бозӣ барои Суперҷоми Олмон ширкат варзид, ки дар он Боруссия аз Шалке 0-4 мағлуб шуд. ҳисоби бозӣ 3-4 ба поён расид. дар мавсими 2011-2012 бо Боруссия қаҳрамони Олмон шуд ва Левандовский дар 34 бозӣ 22 гол зада беҳтарин нишонзани даста шуд. дар Лигаи Қаҳрамонҳо дар 6 бозӣ ширкат варзида 1 гол задааст. дар ҷоми Олмон Боруссия ба даври ниҳоӣ баромад, ки дар он ӯ Бавария Мюнхенро мағлуб кард. ҳисоби бозӣ дар ин дидор 5-2 ба фоидаи Боруссия Дортмунд ба итмом расид. Левандовский дар ин бозӣ ба дарвозаи Мануэл Нойер хетрик кард. Левандовский инчунин дар 6 бозӣ 7 гол зада беҳтарин нишонзани ҷоми Олмон гардид. дар мавсими 2012-2013 Левандовский бо Боруссия дар чемпионати Олмон мақоми дуюмро ишғол кард ва ба даври ниҳоии Лигаи Қаҳрамонҳо баромад ва аз дастаи Бавария Мюнхен мағлуб шуд. дар бозӣ ҳангоми бо Реал Мадрид ӯ покер анҷом дод ва ба ин васила ягона бозингаре гардид, ки дар марҳилаи ниманиҳоии Лигаи Қаҳрамонҳо 4 гол задааст. дар охири мавсими 2013-2014 ӯ 20 гол зада беҳтарин голзани чемпионати Олмон шуд. 4 январи соли 2014 ӯ бо Бавария Мюнхен расман шартномаи 5-сола имзо кард. Созишномаи 1 июли соли 2014 пас аз ба итмом расидани шартномаи футболбоз бо Боруссия эътибор пайдо кард.
9 июли соли 2014 муаррифии расмии Левандовски ҳамчун бозингари Бавария дар Себенерстрасе баргузор шуд. вай бо пироҳани Бавария рақами 9-ро ба даст овард. дар бозии аввал бо Дюйсбург ӯ бо голҳои зебои худ дар дастаи нав ҳисобро боз кард. 22 сентябри соли 2015 ӯ дар чемпионати Аврупо Англия, Олмон, Испания, Италия, Фаронса рекорд гузошт ва дар майдони худ дар тӯли 9 дақиқа 5 гол зад, ки дар дақиқаи 51, 52, 55, 57, 60 ин голҳоро ба дарвозаи Волфсбург ба самар расонидааст, ки ҳисоби бозӣ 5-1 ба анҷом расид. Левандовски якбора 4 ҷоиза гирифт. барои тезтар хетрик ба самар расондан дар 3 дақиқаю 22 сония, покер дар 5 дақиқау 42 сония ва пентарик дар 8 дақиқаю 59 сония анҷом додааст, ки ин беҳтарин нишондод дар таърихи футбол ба ҳисоб меравад. 14 майи соли 2016 ӯ аввалин легионер дар Бундеслига шуд, ки дар як мавсим 30 гол ба самар расондааст. 26 августи соли 2016 ӯ бо голҳои худ дар мавсими нав аллакай дар бозии даври якуми чемпионати Олмон бар зидди дастаи Вердер Бермен ҳисобро кушод. ба дарвозаи ҳариф 3 маротиба зарба зада ва зарбаҳои задаи ӯ ба гол анҷом ёфт. ҳамин тавр ҳисоби дидор 6-0 ба анҷом расид. дар соли 2016 ӯ шартномаи худро бо Бавария Мюнхен то соли 2021 тамдид кард. 11 марти соли 2017 Левандовски дар бозии даври 24 Бундеслигаи Олмон бар зидди дастаи Айнтрахт Франкфурт дубл ба даст овард. голи дуввуми ӯ дар ин бозӣ 100-умин ба шумор мерафт, ки ин голҳои Левандовски бо дастаи Бавария сабт гардида буд. 18 сентябри соли 2019 Левандовски дар бозии даври якуми Лигаи Қаҳрамонҳо ба дарвозаи Ред Старт гол задааст. ин гол барои полшагии 31-сола бо Бавария Мюнхен дар ҳама мусобиқаҳо 200-умин гол буд. дар мавсими 2017-2018 Левандовски пурсамартарин легионери Бундеслига шуд ва 105 гол зад. дар мавсими 2018-2019 Роберт бо 22 гол ба нишонзани беҳтарин дар Бундеслига табдил ёфт. дар мавсими 2019-2020 Левандовски боз ҳам беҳтарин голзани Бундеслига шуд. дар 31 бозӣ 34 гол задааст. соли 2008 дар ҳайати тими ҷавонони Полша 3 бозӣ гузаронидааст бо Англия, Беларус ва Финляндия. вай дар дастаи мунтахаби Полша 10 сентябри соли 2008 дар бозӣ бо Сан-Марино баромад кард, ки Роберт ба ҷои Марек Сагановски дар дақиқаи 59 ба майдон баромад ва дар дақиқаи 67 гол зад. натиҷаи ин бозӣ 2-0 ба поён расид. ӯро сармураббии тими миллии Полша Франсишек Самуда ба рӯйхати 23 бозингаре, ки барои чемпионати Аврупо 2012, ки дар Полша ва Украина баргузор шуда буд, шомил кард. 8 июни соли 2012 дар варзишгоҳи миллии Варшава дар бозии ифтитоҳии Евро 2012 бар тими миллии Юнон дар дақиқаи 17 ӯ голи нахустини чемпионатро ба дарвозаи Костас Чаликиас зад, ки ҳисоби ин дидор 1-1 ба анҷом расид. пас аз анҷоми бозӣ ӯ беҳтарин бозингари вохӯрӣ дониста шуд. 7 сентябри соли 2014 дар бозӣ бо тими миллии Гибралтар худро хуб нишон дода, ӯ дар ин вохӯрӣ голҳои 3, 4, 6 ва 7ро зад. ҳамин тавр ҳисоби ин бозӣ 7-0 ба итмом расид. 11 октябри соли 2015 Левандовски дар дақиқаи 42 бозии хонагии марҳилаи интихобии чемпионати Аврупо дар соли 2016 бо тими Ирландия гол зада дастаашро ба пеш бурд. ҳисоби дидор 2-1 ба анҷом расид. Левандовски бо голи 13 худ пешсафиашро дар сабқати беҳтарин нишонзанҳо мустаҳкам кард ва рекорди Дэвид Хилли Ирландияи Шимолиро дар бораи аз ҳама зиёд гол задан дар марҳилаи интихобии чемпионати Аврупо такрор кард. 5 октябри соли 2017 дар дақиқаҳои 18 ва 25 бозии интихобии ҷоми ҷаҳон 2018 ба тими миллии Арманистон 2 гол зада, сипас дар дақиқаи 64 голи 3-ро зад. ҳисоби умумии бозӣ 6-1 ба итмом расид ва ҳамин тавр Роберт Левандовски аввалин бозингари полшагӣ буд, ки дар тими миллӣ бо 50 гол беҳтарин нишонзани таърихи тими миллии Полша гардид ва аввалин бозингари аврупоӣ буд, ки дар як давраи интихобии чемпионати ҷаҳон ё Аврупо 15 гол задааст. 8 октябри соли 2017 ба дарвозаи тими миллии Черногория гол зада, ҳисоби бозӣ дар ин дидор 4-2 ба фоидаи тими миллии Полша ба анҷом расид. дар як даври интихобии минтақаи Аврупо 16 гол ба номи худ сабт намуда рекорди нав гузошт ва ҳамзамон яке аз серголзанҳои тамоми даври интихобии ҷоми ҷаҳон ҳисобида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама далелу хабарҳое, ки доири футболбози полшагӣ Роберт Левандовски ба шумо пешниҳод намудем. то бахшҳои дигар, хайр.